ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар ин навор оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Шумо бошад моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. Мо бошем оғоз мекунем. шаби гузашта аввалин муҳорибаи рӯбарӯи иштирокчиёни турнири UFC 312 баргузор гардид. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи асосии ин турнир муҳорибаи унвонӣ дар вазни миёна, реванш байни чемпион Дрикус Дюплеси ва довталаб Шон Стрикланд хоҳад шуд ва ғолиби ин муҳорибаро бо эҳтимоли калон муҳориба зидди Ҳамзат Чимаев интизор аст. худи чемпион Дрикус Дюплеси оиди Чимаев чунин суханҳо гуфт: ман хубтараш бо Ҳамзат Чимаев меҷангидам, чунки ӯ зиёдтар арзандаи муҳорибаи унвонӣ аст. бале, ӯ таҷрибаи на он қадар калон дорад, лекин охирон муҳорибаи Стрикландро тамошо кунед. ин гуна ту набояд ки соҳиби муҳорибаи унвонӣ шавӣ. ҳамон муҳорибаи ӯ хеле ва хеле дилгиркунанда буд. ана Ҳамзат бошад Роберт Уитакерро ба осонӣ шикаст дод. агар ки ту довталаби асосӣ барои камарбанд шудан хоҳӣ, пас бояд ки ба монанди ғалабаи Ҳамзат Чимаев ғалаба ба даст орӣ, гуфтааст чемпион. ногуфта намонад ки турнири UFC 312 аллакай шаби 8 ба 9 феврал баргузор мегардад, аммо пеш аз ин онҳоро маросими вазнкашӣ ва охирон муҳорибаи рӯбарӯ интизор аст. карди пурраи ин турнирро дар рӯи экранҳои худ дида истодаед ва бояд қайд кард ки ҳамчунин дар ин турнир бародари Илия Топурия Александр Топурия аввалин муҳорибаи худро мегузаронад ки рақиби ӯ ҳамдаста ва шарики спарингии Александр Волкановский мешавад. шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дошта бошед, пас мо ба шумо одамони бабоварӣ Акай Ғулом ва Акай Умедро тавсия медиҳем. на граница гаштем бачаҳо қатӣ иншааллоҳ ина таға ина ирӯз 2025 01 11 рӯза ирӯз 11 рӯза ина бародарам документ надошт. ҳама каса ина бародаро документ набуд. чихе гузаштем бачаҳо созая таға чихе рафт омадӣ иншааллоҳ ҳама созая иншааллоҳ ина гаштесем доха гап нест. шаби гузашта чемпиони вазни ним сабуки UFC Илия Топурия оиди Ислам Махаҷев ва оиди Мавсар Евлоев фикрҳои худро баён кард. биёд суханҳои ӯро гӯш мекунем. ма фикр мекунам ки Диего Лопес аз Мавсар Евлоев дида зиёдтар арзандаи муҳорибаи унвонӣ аст. Мавсар дар UFC зиёдтар муҳориба дорад, аммо ӯ 8 ғалаба бо қарори доваро дорад, ки аз ин 5 тои ин ғалабаҳо бо қарори на ҳамаи доваро буданд. ӯ бояд ки ягон касро фавран шикаст диҳад. ягон кори арзанда кун ва худро довталаб кун, ана баъд мо метавонем ки муҳориба гузаронем. ма барои мухлисон меҷангум. шахсан худи ма ба вазни сабук баромадан мехоҳам, чунки ман медонам ки дар ду вазн чемпиони ҷаҳон шуда метавонам. ислам ҷангвари хуб аст, ӯ барои ҳама беҳтарин ҷангвар новобаста аз вазн аст, лекин на барои ман, чунки барои ман худи ман беҳтарин ҷангвар новобаста аз вазнам. ман беҳтарин ҷангвар дар ҷаҳонам. барои ҳамин медонам ки бо ислам чӣ коре ки хоҳам карда метавонам. ман бешубҳа боварӣ дорам ки аз ӯ дида хеле зуртарам, гуфтааст Топурия. ва дӯстон бояд қайд кард ки айни замон маълум нест ки Илия Топурия муҳорибаи навбатии худро зидди ки ва кай мегузаронад, аммо эҳтимол аст ки ин реванш бо Волкановский мешавад. лекин агар ки Топурия ба вазни сабук барояд, пас Волкановский омодааст ки зидди Диего Лопес ҷангад. айни замон ягон чиз ҳал шудагӣ нест. ман фикр мекунам ки UFC ҳоло ҳам ҳал карда истодаанд. шумо дидед ки Диего Лопес ба ман визов дод. агар ки Топурия зидди Ислам муҳориба гузаронад, пас бо эҳтимоли калон ман бо Лопес вомехӯрам. лекин боз такрор мекунам ки ҳоло ягон қарор баровардагӣ нестанд, гуфтааст Волкановский. ва дӯстон дар ҳақиқат ҳоло ягон чизи аниқ маълум нест. барои ҳамин хабарҳои навро интизор мешавем. шумо бошад ҳатман фикру ақидаҳотонро нависед дар YouTube канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.